بخشیدن به روزی جوانان اویدی گذراندنی مسابقه ورزشی کسبی آتش‌نشانی صبر رفتند. گزارش می‌دهد معاون سرداری ریاست پاکولی سلامزاده. дар вилояти Суғ мусобиқаи варзиши касбӣ оташнишонӣ байни кормандони ҷузъу томҳои раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳру ноҳияҳо оғоз гардид. Чорабинии расмӣ дар қисми мустақили 20-уми ҳарбикунонидашудаи хадамоти давлатии оташнишонӣ оид ба муҳофизати шаҳри Бӯстон гузаронда шуд. Муовини раиси вилояти Суғ Даврон Зоҳидзода, ки дар ин мусобиқа иштирок намуд, гуфт, ки ҳадафи асосӣ баланд бардоштани малакаи касбии оташнишонӣ байни кормандони ин мақомот аст. имрӯз варзишгарони вилояти Суғ дар арсаи ҷаҳонӣ аз бисёр ҷиҳатҳо дар қатори давлатҳои мутараққӣ қарор дорад. ба туфайли дастгирӣ ва ғамхории рӯзафзуни ҳукумати ҷумҳурӣ то имрӯз дар қаламрави вилоят тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш нафаси дубора гирифт. имрӯз мақсаду маром ва сиёсати давлату ҳукумат ва ташкилоту муассисаҳои варзишӣ ба ривоҷу равнақи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, солимгардонии оммаи васеи халқ ва тарбияи ватанпарастии ҷавонон мебошад. мусобиқаи мазкур ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ва 94-умин солгарди таъсисёбии хадамоти давлатии оташнишонӣ бахшида шуд. Дар чорабинӣ ба ҷуз аз намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғ, инчунин раиси шаҳри Бӯстон Маъсума Муъинӣ иштирок намуда оиди мақсади баргузории чорабинӣ ҳарф зад. Вай гуфт, агар яке аз ҳадафаш муайян намудани беҳтаринҳо байни кормандони хадамоти оташнишонӣ бошад, дигар ин гузарондани машқи тактикӣ ва омодабошии ин гурӯҳ ба ҳолатҳои сӯхторро ташкил медиҳад. бояд гуфт ки касби оташнишонӣ басо касби пурмашаққату пуршараф буда кормандони ин ниҳод ҳамарӯза баҳри аз сӯхтор эмин нигоҳ доштани молу амвол ва ҳаёти инсон мубориза мебарад ва баҳри таъмини амнияти шаҳрвандон ва молу мулки онҳо ҳаёти хешро дареғ намедоранд. боиси ифтихор аст ки имрӯзҳо кулли ҳайати шахсии раёсати хадамоти давлати оташнишонӣ дар вилояти Суғ дар баробари иҷро намудани масъулияти бевосита инчунин ба обу тоби бадан, яъне ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш машғул ҳастанд. аз рӯзҳои нахустини ба даст овардани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукумати мамлакат ва пеш аз ҳама пешвои муаззами миллат ҷиҳати рушду инкишофи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш тамоми тадбирҳои амалиро роҳандозӣ намуданд. бояд гуфт, ки мусобиқаи варзишии касбии оташнишонӣ аз рӯи 5 шарт: тай намудани масофаи 100 метр бо монеаҳо, нардбони ҳамлаовар ва бо истифода аз он баромадан ба ошёнаи чорум, тариқи нардбони сезинагӣ баромадан ба ошёнаи сеюм ва эстафета то масофаи 400 метрро ташкил менамояд. намояндагони 18 дастаҳои ҷузъу томҳои хадамоти давлатии оташнишонӣ давоми 2 рӯз аз рӯи 5 шарт қуввасанҷӣ мекунанд. боиси сарфарозист ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бахусус мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ вилояти Суғ баҳри пешрафти фаъолияти хадамоти давлатии оташнишонӣ диққати махсус зоҳир намуда ҷиҳати саривақт рафтан ба ҷои ҳодисаи сӯхтор, хомӯш намудани он ва дар таъмин намудани бо таҷҳизоту воситаи оташнишонӣ, инчунин бо дастгирии бевоситаи раиси вилояти Суғ муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ҳар сол нақлиётҳои оташнишонии ҳозиразамон аз давлатҳои хориҷӣ таъмин намуда ба қисмҳои мустақил ва дидбонгоҳи алоҳидаи хадамоти оташнишонӣ вилоят таъмин мешавад. мусобиқаи варзишии касбии оташнишонӣ 2 рӯз давом карда, рӯзи 21 май ҷамъбаст карда мешавад. дар он 18 даста намояндагони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ аз рӯи навъу намудҳои махсус қуввасанҷӣ мекунанд. он ба хотири такмили минбаъдаи тайёрии ҷисмонии ҳайати шахсӣ, ҷалби кормандон ба машғулиятҳои амалӣ, мунтазам машғул шудан ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш гузаронда мешавад. инҷо манораи таълимии хадамоти давлатии оташнишонӣ дар вилояти Суғ мебошад, ки имрӯз аз ин манораи таълимӣ намояндагони хадамоти давлатии оташнишонӣ машқи тактикӣ мегузаронанд, ки он ба муносибати мусобиқаи вилоятӣ ташкил карда шудааст.
дар рӯзи аввали мусобиқа бештари дастаҳо фаъолона иштирок намуда байни ҳама рақобати тезу тунд карданд. Дастаҳои шаҳру ноҳияҳои Хуҷанду Бӯстон, Ҷабу Расулов ва Истаравшан фаъолиро дар даст доранд ва шартҳои мусобиқаро сарбаландона иҷро менамоянд. намуди панҷум бошад густариши муҳорибавӣ бо истифодаи нақлиёти оташнишонӣ ба густариши муҳорибавӣ ба рӯдаҳои обрав ба мишен зада обро таъмин мекунанд ки ин оиди чусту чоло хомӯш намудани иншоотҳои давлатӣ хусусӣ ва шахсӣ мебошад ки ба ҳайти шахси кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ барои осон хомӯш намудани сӯхтор мебошад. мусобиқаи мазкур 2 рӯз давом мекунад. Сипас ғолибони 3 зина ва мусобиқаҳои ҷумҳуриявиро хат мегиранд ва дастаи вилояти суғдро муаррифӣ менамоянд. гузориши Мафтунушкурова, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.